Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони қандам, ҷавонони муҳтарам, мувассако, ҳавасакои қанди бобош. Ҳозир ман дар Москва дар Бутово қарор дорам, дар масҷиди ҷомеа. Дар ин ҷо ҳозир моро таклиф кардам, мо бояд як сухане гӯем. Вақте ки мо пуле сарф мекунем дар ҳисоби масҷид, хайре мекунем дар ҳисоби масҷид, аз моли мо кам намешавад. ваъдаи худованд аст ки вақте ки мо хонаи худоро месозем, худои меҳрубон ба мо ваъда каст дар ҷаннат ба мо қасрҳо бунёд мекунад. барои ҳамин ҳозир мо суханро ба хатиби масҷиди навбунёд мани бародар сухана месупорем. Зиндаву сарбаланд бошед. Марҳамат. Ташаккур. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Меня зовут Марат Хазраталимов. Я председатель общины «Милость». Находится на юге-западе Москвы. Сегодня мы находимся в историческом месте. Здесь 800 квадратных метров, которые мы арендовали пока. И с вашей помощью, уважаемые братья, хотим выкупить. Стоимость этого помещения была около 80 миллионов рублей. Но сейчас нам сделали небольшую скидку. И это помещение стоит 50 миллионов. Сейчас мы на ваши пожертвования и благотворительность делаем ремонт в этом помещении. В этом помещении будет находиться и мусалля. В этом помещении будет находиться и воскресная школа. В этом помещении будет находиться и исламский колледж, и культурный исламский центр. Здесь мы будем собираться. Здесь мы будем делать ифтары, проводить таравихи, джума намазы и обучать хафизов Корана, иншаллах, по воле Всевышнего Аллаха. Уважаемые братья, кто построит мечеть с гнездо птички, тому Аллах Субханаху ва Тааля даст построить в раю джаннат, в джаннате построить дворец. Иншаллах, уважаемые братья, присоединяйтесь к благому делу, и Аллах Субханаху ва Тааля будет вами доволен. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, также призывал нас делать благо, а особенно к талиб аль-илм, к студентам, ученикам, которые будут изучать Коран, сиру, тафсир, хадисы, кисс аль-анбия и другие предметы исламские. Уважаемые братья, самое истинное знание – это исламские знания, уважаемые братья. Таким образом, присоединяйтесь к этому благому делу и присоединяйтесь к тому, что сказал наш уважаемый шейх. бародарони қандам, анами картаи ҳамин бародар шумо маърифӣ мекардед? Абдумалик картаи ҳамин монда мешавад ва чӣ қадар шумо хайро текя мекунед дар хонаи худо ба номи ҳамин кас, ба номи шахс гузаронда мешавад ва ҳисобҳое ки мекунед дар тамос мегиред ба ҳамун номрое ки дар болои экран астад. бародарони қандам, вазифаи мо фақат расондани кори амри хайр буду тамом. ина мекунем, дуо мекунем, мо меравем, шумо медонед мани бародаро кори хайр кардантон. бародарони азиз, салому алейкум. иншаллоҳ ки ҳамаи суханҳои хайру хуба гуфтанд. ба умеди он ҳастем ки шумо дар ин кор саҳмгузор бошед барои оянда, барои ҷовидонӣ, барои ҳаёти абадӣ. яъне чанд маблағе ки ҳар қадаре ки кам бошад ӯ кам шуморидан мумкин нестад, зеро ки дар мулки худованд ӯ бисёр астад. бародар, яъне ман қайд кардам наман Абдумалик, лекин дар вақте ки мефиристед мелигбой на среди нижнештаги дар парагай ҳамун меброя телефона картада иншаллоҳ номер телефонам яъне онлайн ҳамида яъне вобастагӣ дорад. салому алейкум бародари азиз, умедворим ки хуб ҳастем, соҳ саломат ҳастем. бародари азиз, чӣ хеле ки гуфтан ҳамин акҳо гапзан имом аст, акамон дем имоми ҳамин масҷид мешавад иншааллоҳ. алҳамдулиллоҳ, худо баракат шумта. бародари азиз, чӣ қадаре ки метавонед дастон чанд қари ки меояд ба хотири аллоҳ ибодат кунед, фикр накунед ки 50 рублай 100 рублай зара ҷамъ шавад. иншааллоҳ то имрӯза ки мо ҳам набудем дар ҳамин ҷо ки алҳамдулиллоҳ ки ремонт рафтастай пешравӣ кардестай, барои ҳамин хонаи худо бисмиллоҳ мегӯи сар мекунед, дигар иншааллоҳ ки дал шиш меравад, устушам хел меравад ки худо дарак намеёбед. бародарое ки ҳастен дар ҳамин тарафи Бутова, дар ҳамин тарафи южни Бутова кадомед ки ҳастен метавонед ки ягон визо биёрен ҳаминҷо омам дроман бусо кор мекардастай чизе ки ай дасту меояд. бародарое ки ҳастан инҷа ба филм тоҷико бисёр алҳамдулиллоҳ зиндагӣ мекунанд,
кафе доранд, инҷа бисёр чизҳо ки доранд. Алҳамдулиллаҳ ки биёен ягон ғизошон биёрен инҷа иншоалло ки савоб мегирем, беҳтарин савоба мегирем. Инаи бародарам метавонем ки номерои телефонаш ҳаст, зангш бизанем. Номерои телефони худ ака дар дасти Илҳам ҷавоб метавонем. Метавонем ки занг бизанем, якамон ҳама вақт ҷавоб метавонем. Гап зан кабул бахудо. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, бо адреси Руднева 2, Адмирал Руднева 2, мо масҷид эҳсос карда истебоем инҷада. Ҳам масҷид, коллеж, мадраса, ҷои ҳофизи Қуръон мешавад иншааллоҳ дар оянда. Ба ин адрес мо кор кардем то имрӯза алҳамдулиллоҳ дар як моҳ мо то инами чизеро ки мебинед кардем инҷа. Дар ин ҳамишин ягон чизе вуҷуд надошт. То ҳамин рӯза ба ёрдами шумо, ба ёрдами Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло то инро овардем. Бо роҳбарии Марад ҳазрат, Абдумалик ҳазрат, ман ҷавобгӯи сохтмони ҳамин чиз ҳастам. Ҳар ягон кас ягон чизе бихоҳад, агар ки бипурса барои ягон чи отчет кардан, чӣ кардан, номерои ма дар ҳаминҷа места, ма ҷавоб мегӯям иншааллоҳ. ҷавобҳои илмӣ ягон чиз боша ба Абдумалик ҳазрат, ба Малак ҳазрат чиз мекунед, иншааллоҳ ҷавоб мегӯям. Ягон чиз нест. Алҳамдулиллоҳ ки мо 2-3 нафар Марад ҳазрат, Абдумалик ҳазрат, якум масҷид нест. Мо сеюм масҷиде ки сохт мекунем алҳамдулиллоҳ дар райони Южный Бутова, дар Лазеров 26, дар Гаври Говжа масҷид дорем алҳамдулиллоҳ 500 квадрат. Ҳамаи ба хотири Аллоҳ, ба хотири ризогии Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло аст. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. ҳай ҳамаи корро фаҳмидем ки дар инҷа чӣ гапҳо мегзарад, карта ки ҳастад, чӣ сохтмонҳо ҳастанд. хананаи шайх бо гап зад. ҳозир мо суханро ба шайх мегӯем, хайркушӣ мекунем. хоҳони он ҳастем ки ҳаматон бисёр дар кори хайр дастаҷамъона хайр мекунед. мо вазифаи мо ҳамин буду. ҳозир дуо мекунем ба мо роҳи сафед. шумо корбори масҷида бибинед. ману марҳамат аз шайх як дуои хайр кунед. худои парвардигаро, ҳар бандагоне ки дар инҷо саҳмгузорӣ карданд барои саҳмгузоштаи онҳо аҷри арзандае ки дар даргоҳи ту аста насибашон гардон. ҳар чӣ камбудӣ кардем мо ошкора кардем, пинҳон кардем, дониста кардем, нодониста кардем, худоё моро бибахш. ва даргоҳи ту муроҷиат мекунем ки ҳамин амали хайреро ки дар инҷо ният кардан бародаро мо дӯстони мо, парвардигор ин амали хайри моро бароварда гардон. дар ин дунё ва охират барои мо амали некро насиб гардон, ниятҳоямонро хайр гардон. раҳмат, ташаккур ба диққататон. раҳмат. Дар Адмирал Руднева, адрес Адмирал Руднева дом 2, дар сеюм этаж, якум виход мероед. Масҷид меша иншааллоҳ, масҷиди 5 вақта 24 соат иҷода имоми дежурӣ мешавад. Масҷид, коллеж, мадраса, ҷои ҳофизи Қуръон мешавад инҷа иншааллоҳ. обзорро нишон дидем. И як класса, якум класс иншааллоҳ. Класс 35 квадрат, 40 квадрат класс мешавад. Инҷа ҷои канзиларни ҷои имомо мешавад иншааллоҳ. ана инҷа минбар мешавад. алҳамдулиллоҳ 6 та ҷумъае ки ҳаминҷода мехонем. Женский туалет мешавад. Женский туалет мешавад 4 та. Далши. Ана инҷа библиотека мешавад иншааллоҳ. Инҷа библиотека мешавад. ана инҷа мужской туалет мешавад. Ну ҷашта маълума чӣ кунам торша. Инҷода кухня мешавад. Инҷода кухня мешавад иншааллоҳ. ана и классон дар тарафи даст дуруст. Инҷа ҳа 5 та класс мешавад. Инҷаш Ё классон мешавад. ну хай маълума иншоаллоҳ. Игровой мешавад. Ҳардуш техническое помещение, пожарный выход. Инҷода выставочное место мешавад иншааллоҳ.
نه تنها در будущем انشاءالله اینجا در کالج میشه официально میتونه فرزنداشون رو بیارن خانه официально نه تنها که در هرچی официально دکمنت داده میشه به حد کلان دستم